Я минут бес, я минут бес, нафаҳмидам. Фақат ба хотири худо ҳамҷа запис апай Анварби, апай Аҳдия, акай Далер. Ман бобои Лангари ҳамҷа гунаҳгор ҳастем ё не? Ҳамин қадар ба худо мехоҳам бифаҳмам. Не, не. Якта, якта. Валлоҳи билла шумо ака гунаҳгор нестем, дар кор шумо ҳам набудед ба номи Аллоҳ. Апай Анварби, илтимос ҷавоб бигӯ, хоҳиш мекунам модар. Ма бо мегум ки акай Нагина, акай Лангари, ина худати ма бо мегум ки ма якум бора шуморо мебинем, медонам ҷо ме камера каден чико ки накен. Мисол ҳамуҷа дидам тон на номротон намедонистум, на ягон читона. Камера кардем, реклама сабура кардем, правильно? Нигаҳ кака, ман ба шумо ягон бор алоқаам набурам, ман арзи шикоятам карди нестам, ягон чи карди нестам. Мен ҳами қамек макай бобоҷон ки шумо вақте ки ҳамҷа съёмка кардин, ҳами духта мара дар ютуб гуфтаи Мамароза бояд шумо ира пешакӣ моро мебурден, мегуфтен маслиҳат ки занг задам ба телефони Сабур, гуфтам биё, наомадӣ модари азиз. Апай ман худам қатид гап зам, апа, бо ман худам қатид видеовызов гап зам, гуфтам биё, чӣ ба наёмадӣ, гуфтӣ ҳозир миём. Ҷои темаҳоро бикше, ҳозир мегӯм мо гунаҳгор ҳастем ё не, апай Анварби, че буд гузашта буд ако? Гунаҳгор дар дуруни гап и гунаҳгор шумо дар иҷа нестен, ҳами қамаи шумо хафаем ки шумо намила публикат кени номи ман ҳами худам. Не, не, апа, апаҷон, апа, ай ма умуман хафа наша, ман хеле занакфел нестам. Ира гамиё байни хичон кагиян. Ана и Эсем Шариф қати Далер кард. Далер, дар ҳамин ҷа ман бобои Лангари гунаҳгор ҳастем ё не? Илтимос ҷавоб гӯ. Э бародар, э бародар, шумо тоҷик ҳастед нестед, ту гунаҳгор нестӣ. Дар ӯ ма Эсем Шариф қати ма гап задагӣ нестем. Инҷа мара пешка кардам, падудар мондаган. Инҷа ма тоқа қатим Эсем Шариф гап задагӣ нестем. Ҳамун видеое ки ҳамин духтарак новид кардагай, бинен чанд ҳамай. Бес, бес, апа, бес, апа, я минут, апа, я минут. Акай Фахриддин шоҳид, акай Фахриддин, акай Фахриддин, акай Фахриддин, шоҳид ҳастӣ? Ту вообще мазар нестам, мо иҷа гап зестем, ту шоҳид ҳастӣ, шинавидӣ ки мо гунаҳгор нестем? Ма аввал медонистӣ ки шумо гунаҳгор нестед, гунаҳгори асосӣ. Инаи апам куҷо шид? 0429 ҳами апа ҳамиҷа ҳастай, апа овозта ҳуй мекунӣ, шинавидӣ апа? Акай Сабур, акай Сабур, гувоҳӣ метӣ ки мо гунаҳгор нестем? Тамом, тамом, тамом. Ма паноҳактон ба худо, худо нигаҳбонтон боша. Ма ҳуй хӯрдам. Худо нигаҳбонтон, бишапем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстон, гӯш кунед ба диққат то охира, хоҳиш мекунам. Диде ки модар, яъне ки апай Анварбӣ, ӯ хоҳар Аҳдия буд, вай Далер бародар бегуноҳӣ моро қати бобои Лангарӣ тасдиқ карданд. Дар кадом асос? Мисол мегем, кадмет ки корхона дорӣ, ин гапи мана дарк мекунӣ. Шумо 20 коргар доред, 30 коргар доред, шумо вақте ки мегӣ бобоҷон ё Лангарӣ реклама ку, ман 50 ҳазор ё 100 ҳазори маоши ман ҳаста, вақте ман реклама мекунам дар ютуб, мегӯм биёе 100 ҳазори ҳар моҳ метия, агар натия дар усул ман ҷавоб метиҳем. Ҷавобгари мо ан муқаддаре дар ҳолати натия. Тамом, алҳамдулилло, ҳамун корхона сумои ҳамара метия. Аммо уҷа ки ба ки ошиқӣ мекунад, ки любовь любовь мекунад, ки исус меравад дар авзолои мардум, мо уҷа қалавор нестем. Мо блогерем, барои худ мерем. Хуб, дар он ҳолати корам шидан морам набудем. Вақте ки мора гуфтан видео уз духтарак ба пуштай гиря дора ва съёмка доран, ой мекушанд мо, ой биқапем, ой чӣ кор мекунанд, мо ӯ дидагӣ ҳастем. Вақте ки мо дидем, қариб як 10 мошин мо рафта будем, қариб 10 мошин бачаҳои кӯча, ҳамсинфои Далер ҳама рафтем ба ҳамонҷора. Вақте ҳам пеш ҳам духтарак рафтем, тира ки зад мегем, гап зан, морам хоҳар дорем, албатта морам дил мусӯхт ба видеову суратҳои сиёҳ буд. Мере пеши ҷабр дида, худо ҳидоятш кунад, мега ки мана ҳамун занак зад, занг зад, чи латм кард. Гуфтем да уҷа мегӯй бача зад, бина биёре итакне, не мега мана и Вақте ҷабрдида отказ кунад, аз дасти мо чӣ меояд? Хуб, ай бачаҳои кӯчарам ҳайрон шидан, бечорао шиштан, гуфтан: ох, кия мо биқапем? Вақте ки ӯ бригадира файрод кард, гу: ман латш накардам, ман акитифаш гирифтам. Вақте ки қати ӯ занак, хулоса, гӯш кунем ҷаша, ӯ гуфт, ки як занак латм кард, ӯ занака файрод кардем: ту ки, чӯй хоҳара лат кардӣ? Баъде фаҳмидем, уҷа хай байн шуд, чи баҳси занакие гузашта будай, қабдем мирдана китида будаиш, дар ҳақиқатан латш карда будай, ба айрӯи даҳани худаш чӣ хелам духтара гуфт, латш кардай бригад. Ин ман пушти ӯ чим дора, Сайҷалокай, Сайҷалолай, ман намедонам, язнам нест пуштиша бигирам. Вақте ӯ мая мега, ки мо мардум ҷанг кардан ҳамуҷа, гуфтам: чӯа ҷанг карде? Бре нобучи ҳайж кардам. Гу: бар падар налад. Дар ҳамун қар, дар ҳамун ҳолати сиёҳ кабуд буд, гирифта каштал брак нобуча кард. Ҳамун духтарам ҳамаам тасдиқ кард, тамом. Вақте ки ҷабрдида шикоят накунад, на мақомот, ягон кас вая ҳеҷ кор карда наметавонад. Отказ кардан. Апай Анварбия занг задем, хай унав чӣ хеле гуфт, наомад. Далера занг задем, наомад. Хел се бид гузашт, паноҳ ба худо. Мо дигар қалавр боз мегум, дар ҳеҷ ка ҳеҷ чиз нестем. Баъдан ман барои чи сурати Эсем Шариф, Фарух, Қори Фарух баном Қори мондам ва инаи юриста юлишта мондам. Юрист, ман тра ҳамун шаб занг задастам, ки рафта истодем, гуфтӣ: ман дар Самарам, дар қаврам балом наомадӣ. Ай пеш ҳамҷа занг задам, гуфтим: ин ҳамин хелай, чикор кунем? Ту нахести биёй, модари тоҷик дила месӯза. Сиё дор ягинак, як ҷо мехеза бобоҷон шери нари, як ҷо мехеза бобоҷон шери модаи. Ту дига кори дига надорӣ, ай худо наметарсӣ? Бас ки юрист димиам, кори юриста биги, агар ба шарти юрист бошӣ. Не ки ман даҳмиам сомнение дорам. Мардума фа наку, ҳар замон я занг мезанам, ай Тоҷикистон занг задан, ай ҷа занг задан, дига кори дига надорӣ. Мардума барои чи Қори Фарух ман тара суратам мондам? Қори Фарух, айдимиам корои ҳаҷа ча, вақте дар ҳаҷи, дар хонаи худо ҳастӣ, дар ҷои муқаддаси, шумо медонед, ки ҳар як савоб 100 000 навишта мешавад, ҳар як гуноҳ 100 000 гуноҳ навишта мешавад. Қори аз дими короча бисёр боло боло пардеста. Ман намефорам гапи сиёд бигум, ти давҷа чӣ комини намефорам бигум, ба ҳаҷ, ба клиентот, ба ҳеҷ кор надорам. Ия мебурор, иш мошенник ва иш говмол, гӯспанд, қавр боло кор надорам. Қори Фарух, кортака, Қори Фарух, боз мегум, кортака, угрожать наминам, кор надорам. Просто сообщество қавр боло задим, хеле зиқ шудам, ки қорие не ки айдими кори фитнаӣ гашта истода. Эсем Шариф видео ба бобои Лангарӣ медуроя. Далер дар пеши ман як гап мега, дар Қори Фарух дар чӣ мега, дар юрист як гап мега, дар ти як гап мега. Эсем Шариф, ё ҳам фитнара худат мехоҳӣ, ё ки ҳами тараф паҳн кардаста. Оли видео мебура, нисбата чӣ гуфтаги, анаки бибин. Яъне сад намуто Далер айдими короча, ту блогер наши, обрӯи ватанта, қишлоқта, районта, падару модарта нагрезун, нарезун аз дими зиндагича. Бародаро, ҳақиқата дидем, модаро бегуноҳӣ моро тасдиқ карданд. Мо кор надорем, мо реклама мекунем, дар ҳамун сум фақат ҷавоб мегӯем. Уҷа ки ҷанг менад, чӣ кор мекунад, намекунад, вай ҳамун бояд масъул ё ки бригадир ё ки ҳамун хуҷаин ҷавоб диҳад, ҳамаёша бири ҷавоб. Хуб, баъдан мисле ки ҳамин як тӯй мешавад, мо қати Лангарӣ бигем, омадем, дар тӯй ош хӯрдем. Уҷа никоҳгар ки буд, ки арӯс буд, ки шаҳ буд, ки чикор кард, ошхӯр гунаҳгор. Ҳамин мо дастари мо кашида истоди. Худо ҳамаи моро барои ҳидоят кунад. Бибинед, то қатраи охирона ман ҳамин чизора намонда, ман намефорам. Фитна, фитна бас кунед, айб, айб, ба худо. Блогеру айрӯи ҳарчи чӣ мегӯян, хайпе қаврай бало нақапе. Худо ҳидояту кунад. Эсем Шариф, семья душном кардагӣ, ман намедонам чӣ хеле падару модар дорӣ, ба падару модар, ба семьят кор надорам. Қавру боло менӣ, фитна менӣ. Эсем Шариф, ман мардакбор бурмадам, гуфтам: ман тара мебахшам, дар ҳолати тамоми ҳақората карӣ, биёем фитнара бикушем, аммо ту эца намехоҳӣ. Худо ҳидоятат кунад, Худо ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, мардуми тоҷик, халқи тоҷик, бародарои аҳли ислом. Аввал ҳамат бахшиш, ки мо хоҳарое ки мода занг задан, муроҷиат кардан, хабари баддурӯғ додан, как то либо задагишонам, либо Лангари даиҷа ё ки бобоҷон нашудааш виноватай. Виноват набудиян, суханони баддурӯғ будай. Занакҳо худшон байни худшон ҷанг хӯрдагӣ будиян. Рости гап, мара ягон кас давитам кардагӣ нест, мара ягон кас угрожать ам кардагӣ нест. Просто вақте моро занг задан, ҳамон духтарак вақте гиряву нола кард, зор ба панҷ, шаш, ҳафт занаки дига, ки дар пеш будан, гап задан, мо дилмон сӯхт. Ҳамчун як бародари тоҷики шумо, ҳамчун як бародари исломии шумо, ҳамчун як фарзанди тоҷик дили ман сӯхт. Ҳарчанд ки хоҳару апа надоштам. Дилам сӯхт, баромадам, гап задам. Ман фикр кардам, ки ин кор ҳақиқат дорад. Ин кор вообще ҳақиқат надоштай, суханони бардурӯғ будай. Ӯ ҳама видеои чишон як актёрӣ, як актрисагӣ будай. Рости гап, ҳамия мо хабарҳои бардурӯғ вақте ки моро доданд, мо бовар кардем. Хесем ба Эсем Шарипов ҳамсӯҳбат шидем, ҳамия нақл кардем, чизе ки моро гуфтанд. Ва хоҳиши ман чи? Не только Эсем Шарипов, ба ҳамаи тамоми блогерое, ки имрӯз дар рӯи Ютуб ба якдигарӣ ҷанг мекунем, мо Ютубоқа тамошо намекунем, аз шумо хоҳиш ва илтимос карда мешавад, ки ҳамин хабарҳои бардурӯғе, ки мода доданд, ҳамия удалить кунед. Аз барои Аллоҳ, тамоми блогер, ин хабарҳое, ки духтаро моро доданд, имрӯз ҳамсӯҳбат шудем қашон, хабарҳои дурӯғ будай. Хостанд, ки мо бачаҳои тоҷика ҳамҷа ҷанг бидозанд, моро паставе кунанд и бародарҷанг меандозанд. Барои ҳамин ай ҳамат хоҳиш, ай ҳамат илтимос: ин хабарҳо дурӯғ будай. Ҳамон духтаро хушу хабари бардурӯғ додагианд. То что чизе, ки ман дар рӯи кардан гап задам, ин ҳамаш дурӯғ будай. Хесем, дар Ютуб сухан кардем, ҳамин суханои духтаро ҳамаш дурӯғ будай. Ай ҳамаи блогерро иҷозат ва хоҳиш кардеме, ки чӣ видеое, ки ё ма додумтон, ё ки худшон додан, худшон гап задан, ҳамаш дурӯғ будай. Ай шумо хоҳиш карда мешавад, ки видеоро удалить кунед, барое ки гапҳошон дурӯғ будай. Эсем Шарипов, Лангарӣ, Бобоҷон, касе ки ҳастед, нестен, ин видео ҳамаш дурӯғай. Акай Фахриддин блогер, ин видео хабарҳои бардурӯғай. Хатотон шоҳидем, ки мо бо ҳамон духтаро бурафтем, ҳамсӯҳбат кардем алоҳида. Гуфтанд: «Ака, мо хатогӣ кардем». Хатогии ӯво ина ҳамаи мо, мисол, модарои мо, падарои мо, мардуми тоҷик ба як хатогӣ де занаке, ки меянд дар иҷа дурӯғгӯю шайтонӣ мекунанд, ҳамаро ба якдигар ҷанг медозанд, хабарҳои бардурӯғ метаҳанд. Илтимос, ай ҳамат хоҳиш карда мешавад, ки ҳама удалить кунед видеоҳоро, суханҳое, ки мо гап задем, ҳамаша удалить кунед. Ман блогер нестам, ман разборчик нестам, ман як одами простой ам, бандаи Аллоҳам. Просто дилам сӯхт, хостум дастгирӣ кунам модари тоҷика. Отказываться мекунам, духтаро ҳамаш дурӯғ мегуфтиянд, мо бовар кардем. Ба ҳамин хотир илтимос, хоҳиши бародарона: бигирен, видеоро удалить кунем. Ба тамоми муроҷиати ман ба тамоми блогерҳои рӯи Ютуб: илтимос, ҳамаро удалить кунем. Худтон диден, фаҳмиден, вақте бо духтаро суҳбат кардем, фаҳмидем, ки худшон пеши худшон дурӯғ гуфта будем. Садсола бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Ман ба ягон та шумо кор надорам, ба ягон та хусумат надорам. Хатогӣ ай тарафи ӯ шид, хатогии ӯро ман биромадам, эълон кардам, ай ҳамат бахшиш мепурсам. Аллоҳ нигаҳбон, Худованд ҳамамон тавфиқ бидиҳад.